барои одами оқил анам як дастархони хоксорона бошад, лекин ҳамхе дили бузург дошта бошад, дилиш ҳамқа бузург бошад. Дастархон ягон шахсията маълум намекунад. агар ҳами дастархони пур аз неъмати Аллоҳ дошта бошум, яке агар дили бузург надошта бошум, чеҳраи кушода надошта бошум, як анамун муҳаббате ба инсоният надошта бошум, ягон дастархони пур ура намепӯшонад. ҳамин хотир агар як тайном бошад, бо меҳнати даст бошад. азизои худо мегӯяд ки бо панҷаи худ мӯи сарат шона намо, не такя ба хеш, не бар бегона намо. аз нони касе тамаъ накун, нони бутун, бо нимаи нони хеш шукрона намо.